ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи ҳикмати рӯз манзури шумо мешавад. имрӯз мисраеро аз самандархоҷаи Тирмизӣ пешниҳоди шумо мекунем. аз тарбият аст хок гавҳар гардад, хун дар таҳи нофа мушки анбар гардад. он оҳани тирарӯи беҳимматро иксир чу тарбият кунад, зар гардад. бо ин мисраҳо рӯбарӯ шуда гуфтан мумкин аст ки ба тарбияи кӯдак аҳамияти ҷиддӣ диҳем. агар тарбия дар оила нисбати кӯдакон хуб бошад, кӯдак хуб ба воя мерасад, яъне вай донишманду ба одоб мешавад. шахсе мешавад ки ҷомеа ӯро қабул мекунад, шахси зиёӣ мегардад ва мисле ки як оҳани оддиро оҳангар обу тоб дода ба ягон ашёи зебо табдил медиҳад. кӯдаконро эҳтиёт кунем ва барои тарбияашон масъул бошем. раҳмат ба таваҷҷӯҳатон.